тоҷикистон аз рӯзҳои аввали собистиқлолӣ бо сиёсати дарҳои боз ҳамкории худро бо кишварҳои дуру наздик ба роҳ монда, ҳамеша ҷонибдори таҳким бахшидани муносиботи дӯстӣ, таъмини сулҳу субот дар минтақа ва ҷаҳон аст. Сиёсати оқилона ва дурнигаронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти мустаҳкам намудани риштаи дӯстӣ бо кишварҳои дуру наздик, бахусус кишварҳои ҳамсоя, замина фароҳам овард. Санадҳои муҳими таърихӣ, шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ ки аз ҷониби сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳтарам Садир Ҷаъфаров ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба имзо расидааст, дар таърихи давлатдорӣ ва сиёсати дурнигарона саҳифаҳои навро боз намудааст. Ба таъкиди коршиносон, кишварҳои дӯсту ҳамсоя Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ки таърихи муштарак, фарҳанг ва арзишҳои умумӣ доранд, дар марҳилаи муҳими таҳкими дӯстӣ ва ҳамгироӣ қарор гирифта, кишварҳо омодаанд якҷоя ба сӯи ояндаи нек ва шукуфон қадам гузоранд. ба шарофати сиёсати сулҳдӯстона, сулҳофарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин рӯзҳои наврӯзӣ, дақиқтараш 31 марти соли 2025 дар шаҳри Хуҷанд вохӯрӣ ё мулоқоти се президентҳои ҷумҳурии Осиёи Марказӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид. самараи ин мулоқот хеле ман аҳамияти бузург дорад ва гуфтушунидҳо чандин санадҳои муҳими ҳамкорӣ ба имзо расиданд ва аз ҳама санади муҳимтарине ки аҳамияти хеле калони таърихӣ байналхалқӣ дорад, ин ба тавсиф расидани эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ буд. бояд гуфт ки то ба расидан ба ин марҳила албатта заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон хеле бузург аст ва мо медонем ки Эмомалӣ Раҳмон поягузори ё меъмори сиёсати хориҷии Тоҷикистон ҳастанд ва аз рӯзҳои аввалин ана ҳамин барои дар мақоми шоиста муаррифӣ кардани Тоҷикистон ва ҳамчун як давлате ки бо тамоми кишварҳои дунё барои ҳамкорӣ омодагӣ дорад, ана ҳамин чизҳо гӯем аз рӯзҳои аввали истиқлоли Тоҷикистон ана ҳамин сиёсат роҳандозӣ шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ иброз доштанд ки ҳалли пурраи масъалаҳои сарҳадӣ таи беш аз 100 соли охир ҳалношудаи байни ду давлат ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон бо имзои шартнома дар бораи муайян кардани хатти сарҳади давлатӣ рӯйдоди таърихӣ мебошад. ҳамчунин шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳади давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ аз ҷониби сарони давлатҳо ба имзо расид, ки барои рушди минтақа ва идомаи ҳамкориҳои судманд заминаи мустаҳками ҳуқуқиро фароҳам месозад. дар замони имрӯз ки авзои ҷаҳон пешгӯинашаванда ва зуд тағйирёбанда боқӣ мемонад, таъмини сулҳу субот, ҳамзистӣ дар фазои оруму осуда муҳимияти бештар пайдо намудааст. коршиносони сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ аз зарурати қабули эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ ёдоварӣ намуда, саҳми фарзанди фарзона пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар ин ҷода муҳиму мондагор маънидод мекунанд. зикр намудан ба маврид аст ки баста шудани эъломия дар бораи дӯстии абадӣ миёни се давлатҳои Осиёи Миёна дар шароити имрӯзинае ки муносибатҳои байналмилалӣ хеле тезу тунд гаштааст, хеле муҳим арзёбӣ мешавад ва бояд барои тамоми давлатҳои муосири ҷаҳонӣ як намунаи хуби ибрат бошад, зеро ҳаллу фасл намудани муносибатҳои байналмилалӣ бо роҳи сулҳ ва осоиштагӣ яке аз механизмҳои асосии амалӣ шудани меъёрҳои муносибатҳои ҳуқуқи байналмилалӣ аст ва бе ягон шакку шубҳа иброз медорем ки ин эъломия барои ташаккул ёфтани муносибатҳои байналмилалӣ ва барои мустаҳкам гардидани муносибатҳои дӯстӣ байни давлатҳои ҷаҳон ҳамчун як намунаи ибрат аст ва ҳамчун ҳуҷҷати таърихӣ ва ҳамчун ҳуҷҷати ҳуқуқи байналмилалӣ хеле муҳим арзёбӣ мешавад.
قابل ذکر است که با امضا رسیدن اعلامیه خوجند دایر به دوستی ابدی از جانب سران کشورهای تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان این سند مهم تاریخی از جانب اکثر سازمانهای منطقه‌ای و جهانی کشورهای صلحجو و صلحخواه خوش استقبال گردیده. سهم این سند مهم را در تحکیم صلح و آرامی در منطقه، تحکیم دوستی و همدلی و رشد مناسبات در تمام سمت‌ها مهم ارزیابی نمودند. با تاکید صاحب نظران، سرفراز گردیدن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با جایزه بین المللی صلح به نام لیو تالستوی نتیجه تطبیق سیاست صلح‌آفرین سیاستمدار سطح جهانی و شرف و شان خلق تاجیک است. در روزهای نوروز سال 2025 بین سه کشور تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان یک سازشنامه یا یک اعلامیه به تصویب رسید که در تاریخ با نام اعلامیه خوجند علاقه نقش خودش را گذاشت و همین اعلامیه باعث آن گردید که نزاعی که 100 ساله تاریخ 100 ساله داشت از بین برده شد و در یک منطقه جهان صلح و آرامش پایدار گشت، یعنی اساس پایدیوار صلح ابد گذاشته شد و این گونه حالت در تاریخ کشورداری که در تاریخ مملکتداری جهان خیلی کم به نظر می رسد. از این نقطه نظر همین اعلامیه خوجند که سه دولت با هم سازش کردند و پایدیوار صلح ابدی عمیقاً گذاشته شد باعث آن گردید که از جانب جامعه جهانی، از جانب سازمان‌های جهانی به خوبی قبول گردد. نوروز بین الملل که تجسمگر صلح و دوستی، همزیستی و آسایشتگی و وحدت و یگانگی می باشد، محض در این جشن خجسته در سال 2025 اعلامیه خوجند دایر به دوستی ابدی قبول و مورد عمل قرار گرفت. امروز تاجیکستان با کشورهای دوست و همسایه ازبکستان و قرقیزستان همکاری خود را بیش از پیش گسترش بخشیده. مردم در فضای امن و ثبات و وحدت و همدلی کار و زندگی دارند که این نعمت بی‌نظیر و تاریخی ثمره تلاش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان است. صلح و ثبات و آرامی و آسودگی کلیدی همه مظفریت‌ها و موفقیت‌ها بوده. با بهبودی روزگار مردم، رشد اقتصاد ملی و تطبیق هدف‌های مهم دولت و ملت مساعدت می‌کند.